Ассалому алайкум ба ҳама мардуми ғариб, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама нафарое ки видеоро тамошо дорем. Дар аэропорти Домодедово қарор дорем. Чӣ хеле ки дар аввали видео диден, коргар дар кораи дар аэропорти Домодедово тележный, мақсад ки иним тележка мебине, ки дар ки ҷои тележка мондага, мебане, карманда мемоне. Иним қакорай, ягон ҷои қиндӣ надора. Ойликиш 51 000. Нафарои дар кора ки патенти Подмосковье дошта бошанд, регистрация тамом, официальный кор мекуне. Фикр мекунем, че ба стройка ай дигаву дигаашда беҳтарай. Ва ини бародармон акай Нуралӣ, ки бригадирай, мақсад гуфтем гапо, ки бо худшам кор мекунад, тоҷикай, ёд метия тон ки ҷояша намефаҳме, аввал ҳаматона ёд метия. Мақсад, ягон выходной ҳамаша бо худаш дастгирӣ мекуна. Баъд чӣ гуфтанем, ки худмам 1 солу 8 моҳ пеш ай ҳамин тележка сар карда будем, уборщик шам кор кардагиам. Номроша дар ин инҷа мемонам, телефонш кине, ҳамаша мефаҳмонадтон. Бо марҳамат, бие, кор кунед. Мақсад, хелай беҳтарин. Вақте ки мо кор мекардем, 30 000 ойлик буд, кор мекардем, боз бо 51 000, фикр мекунам, беҳтарин. Акай Нуралӣ, барои мардуми ғариб, барои мардуми тоҷик ягон чӣ намегӣ? Салому алайкум, халқи ғариб. Ойлик 51 000, як муддат ду бор ойлик метаҳанд. Аванс метиҳанд? Як бор аванс метаҳанд, дуюмкарата ойлик ҳамаша метиҳанд. Ана ина одамон кор кардесен, ина фирма нав иштагӣ. Марҳамат, иншалло биян, ёдшон метиҳем, ки ҷоеро ки нафаҳмам. Ина, марҳамат, кадом мехӯрад, биёя ина. Бо хай дюжен фюжен дора охи. Хай, халтура баъд. Оста оста мешава. Баъд голаш метиҳем. Бале, ягон чи намеги? Хай, зиндаву сарбаланду хонаобод бошанд, канали моро дастгирӣ кунанд, киногӣ мешава. Давоми видеоро тамошо кунед бошед. Пешаи ҳама ногуфта намонда, ки кадом нафаре ки билет дора, чӣ хел ки мебинед, байни аэропорт аст, то ка информация метавона пурса, ки регистрация ш ай ки ҷо сар мешава, ай ки ҷо зал ожидания бидроя. Дальше видеоро мемонем. Ва чӣ хеле ки дидем, дар аэропорт кор ҳастай. Кадоме ки бекор бошад, номрора дар рӯи экран монда будам, телефон кунед, биёи аэропорт, спокойный кор кунед, бе ягон проблема. Моро майҳамин сар карда будем ва хостам, ки ҳама видео пашти аэропорта буд, камтарак тоқа суҳбат кунам, то ҷое медонистагим фаҳмонумтона. Ай нарх навои билетҳо сар мекунем. Сомон Айр на ҳамин рӯз барои пагаҳра бигирӣ, 19 ҳазора ва пага то пага то ҳам самолёт париданат 20, 21, 22 ҳазор мешава. А так то охири моҳ 14, 15, 16 ҳазорай. А так зарани зарани, чӣ хеле ки дар ӯ видеомам гуфта будам, ки то моҳи марта Москва Душанбе, Москва Хуҷанд буромадагиай, яъне октябр, ноябр, декабр, январ, феврал, март метавонед, ки ай ҳозирая бигире. Ва в общем, пеш аз соли нав гуфтем гапо, ки ӯ солам қимат шида буд, даже ҳолат шида буд, ки пересадка хатирам наёфта будам, пур шида буд, қиматтар мешава. А так Кӯлоб фақат моҳи октябрш буромадагӣ буд, ҳозир то моҳи декабра буромадагиай, метавонед, ки ишам бигире. Узбекистон Ташкент, в общем, бигирем агар, 7,5, 8 ҳазорай, қарши нӯ, в общем, ай 7 ҳазор то 12 ҳазор шаҳрҳои Узбекистон. Че маюда ҳозирашда прямой арзонтар ғалтидестай, одамоеда ки барвақт гирифтаистиян. А так нашод духтур бисёр савол шидами охири вақтҳо. Уральский компания боша, прямой ай Москва Душанбе наспорена мешавад. Дигар самолётҳо боша, Сомон Айр, ЮТэйр ёки Узбекистон, биспорем, барое ки мепурсанд дар вақти регистрация. Агар надошта бошен, сартон наметиҳанд, сартон ки наодам, билет месӯза. Барои ҳаму нашуд иш эҳтиёт кунед. Ваксинация мепурсе, кадоме ки ду бор ваксина карда боша, штрих-код дошта боша, наспорам мешава. Кӯдако мегӯянд, кӯдако ай 3 сола боло бояд биспора, ва Сомон Айрда мегӯянд, ки ай 6 сола боло. Хай, боишам аниқ мекунем, занг бизанед, пурсен. Номро дар ҳар як видео комментарияда ҳастай, ки кадоме возможности билетгирӣ надошта боша, телефон куна. Иншааллоҳ, ҳаракат мекунем, ки арзонтар биёем. Одамое ки ай дигар шаҳрҳо тамошо мекунанд, ай Питер, ай Санкт Петербург, в общем, ай дигар шаҳрҳо, агар возможность билетгирӣ надошта бошанд, телефон кунанд, билетшона мегирем. Вақти регистрация да фақат паспортшона нишон метаҳанд, вақти регистрация да билет намепурсанд. А так дига аэропорт проверка ам хай чемай пешинада строгий тарай. Бисёр саволо шуд, ки регистрация надорум, метавонанд ҳамин сабаб штраф кунанд? Бале, метавонанд, ки ҳамин регистрация тон просрочный боша, ай ҳамин сабабам шуморо штраф кунанд. Лекин регистрация дошта бошен, патент надошта бошен, ишта ҳечи намеган, регистрация тон тамом нашида боша. А так чӣ савол мешава охири вақтҳо? Нашуд багажш, ҳар самолёт функсияи худша дора. Ҳастай самолёте, ки 1 кило боша, сари ҳамун 1 кило меспорӣ, ҳастай самолёте, ки 1 килоам ки боша, пули як багажа меспорен. Иша пешай билета гирифтан пурсен ай авиакассаотон, мақсад, ки баъди омадан инами. Самолёти ЮТэйр 1 килоам ки зиёд шавад, дига возможност нест, ки бугӯяму 1 кило мо бигирему, баъд регистрация бигзарам. Нашуд, ҳамеш эҳтиёт кунед. Так, духтарспорӣ дар аэропорт Домодедово 3000 рубла, се аэропорти дига да 2750 рубл. Дар территория хитонам биспорем мешава. Одамое ки мегӯянд Уральский, ай дига шаҳрҳо, ман худам дар як апашка гирифта будам, ки ай Домодедово Новогород буд, ай Новогород Уральский прямой Душанбе. Пурсидан духтарша, агар ки ҳамунҷо успеть намекард духтарша биспора, билеташ месӯхт. Бо чӣ савол метавонем, ки ҷавоб диҳем? Кӯдакҳо Сомон Айр боша, то 2 солая 600 рубла, 2 сола то 11 солая, то 11 солая 50% мешавад. 11 сола ки боло шид, нархи одами калон мегиранд.